соли шашум аст ки озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар кишвар бо иштироки дӯстдорону алоқамандони зиёди китоб баргузор мегардад. феълан дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе даври ниҳоии озмун бо иштироки 540 нафар ғолибони марҳилаҳои қаблӣ ҷараён дорад. дар 5 доллари китобхонаи миллии тоҷикистон аз рӯи номинатсияҳои гуногун аз ҷумла адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назм, эҷоди наср баргузор гардида истодааст. дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик иштирок мекунам. тӯли 3 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ иштирок мекунам. таи 2 соле ки иштирок кардам, то даври ҷумҳуриявӣ омадам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам. азбаски 3 сол аст иштирок мекунам, тарс камтар буд ва тайёриҳо хуб буданд. ба таҷрибаҳои гузашта такя карда боварӣ дорам ки имсол ҷо мегирам. миннатдории худро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст, то ки мо дониши худро сайқал диҳем ва ба ватани азизи худ хизмат намоем. асоси зиндагонӣ хоку об аст ва боду оташ асту офтоб аст, валекин ҷанбаи фарҳанги ҳар халқ китоб асту китоб асту китоб аст. дар соли 2020 дар номинатсияи адабиёти бачагона иштирок варзида дар даври ҷумҳуриявии он сазовори ҷои дуюм гаштам. ҳоло бошад дар даври ҷумҳуриявии адабиёти классик иштирок варзида истодам ва умедворам ки сазовори ҷои намоён мегардам. воқеан китоб дӯсти наздиктарини одам ба ҳисоб меравад, чун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон гуфтанд, китоб аст ки бо нури донишу маърифат роҳи мардумонро равшан сохта, боиси пойдории таърих, забон, фарҳанг гардидааст. яъне китоб дӯсти наздиктарини одам ба ҳисоб меравад. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳати ҳасту ҳаргиз озоре нест. тӯли чанд сол аст ки бо шогирдонам дар ҳамин озмун иштирок мекунам. хеле хурсанд ҳастам ки пешвои миллат ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ чунин озмунҳоро барои хонандагон баргузор намуда ҳаст ва хонандагон дар ин ҷо иштирок мекунанд, фикру андешаҳои худро баён мекунанд ва ин нишонаи сарҷамӣ, муттаҳидӣ ва дӯстии байни кӯдаконро бозам боэътимодтар мекунад ва ман хеле хурсанд ҳастам ки тӯли чанд сол бо шогирдонам дар ҳамин озмун иштирок мекунам. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар тоҷикистон дӯстиву рафоқат ҳама вақт будааст. тоҷикон мардуми бонангу бономусу бокитоб ба воя расида ҳастанд. нишонаи тоҷдориашон маълум аст, сару кор бо китоб доранд ва ман хеле хурсанд ҳастам ки дар ҳамин озмун иштирок менамоям. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст чун анъана ҳамасола бо ҳадафи баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандонӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ғанӣ гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва баландгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар доир карда мешавад.